мардуми шаҳри хуҷанд барои таъмини оила аз имкониятҳои мусоид истифода бурда барои пешбурди зиндагии маҳсулоти гуногуни ниёзи рӯзгорро дастрас ва захира менамоянд. Бо вуҷуди амал намудани бозорҳои озуқаворӣ ва фаъолияти мағозаҳо, захираи маҳсулот ба мардум имконият медиҳад, ки баҳри таъмини рӯзгор ва пешбурди зиндагӣ кӯмак расонад. дар маҳаллаи ҷаборраsulfi шаҳри хуҷанд 6426 нафар аҳолӣ зиндагӣ дорад. сокини ҳамин маҳалла муқаддас мамаҷонова анъанаи захираи маводи озуқавориро идома дода, имрӯз дар замони дастрасии ҳамаи маводи рӯзгор низ аз усулҳои қадимаи нигаҳдории озуқаворӣ истифода мебарад. ба андешаи ӯ, ин амал на танҳо таъминоти оиларо пеш мебарад, балки ба иқтисоди он низ кӯмаки ҳамаҷониба мерасонад. бо ин раванд метавон аҳли оиларо бо маҳсулоти ниёзи рӯзгор таъмин намуд, баробари ин барои эҳтиёҷоти дигари он ҳам имкон пайдо намуд. خیلی که در اینجا دیده ایستادیتون ما 2 سالینه ذخیره تیار کرده ایستادیم. من برنج، قوق، کدو، روغن، نمودهای کنسرونی، مربا، کامپوت، مثلا من بودرینگ، ژگوچکا، تمات. بهار چیزاش زمستاننده نیست، مثلا پمیدور، بودرینگ در همه وقت نیست، فقط وقتی بهار به میروید روی زمین به برای همین سخت میکنیم. یا مثلا مربا، олуча, компот мегӯем. ин чизо фақат фасли баҳор мешавад. ҳар сол мо захира мекунем. ин барои худомо фоиданок. захираи ҳар як маҳсулот нигаҳдории хоси худро дорад, ки бояд он ҳатман риоя шавад ва то муҳлати нигаҳдориаш истифода шавад. тоҷикои мо захира мекунанд. хоҳ дар деҳот бошанд, хоҳ дар шаҳр бошанд, онҳо ҳаракат мекунанд ки зимистон ба захира кунанд. мана имрӯз дар як оиле мебошем ки захираи худро пешниҳод намуданд, то равған, то ҳамин харбуза, қоқ, ҳаминҳои ҳамаша захира карданд. ҳар як оила ҳаракат мекунанд то тавонистонашон захира кунанд. захира имконият метиҳад ки мардум зимистонро бемушкилӣ гузарондан ба кӯмак мерасонад. дар маҳаллаи дигари шаҳри хуҷанд разоқ низ сокинон маҳорати хуби нигаҳдории маҳсулоти хӯрокаро доранд. сокини ин маҳалла зокир ҷамолов бо аҳли оилааш маҳсулоти гуногунро тавонист дар фасли тобистон харидорӣ ва захира намояд. на танҳо афшура аз меваҷот, балки аз полезӣ, харбуза низ мураббо омода намудааст. дар суҳбат гуфт, ки ин маҳсулотро ҳангоми фасли зимистон тановул кардан ба кас нафъ дорад, зеро мураббои харбуза на танҳо болаззат, балки хусусияти шифоӣ низ дорад. раиси маҳаллаи разоқ иброз дошт, ки шумораи чунин оилаҳо дар ин минтақа зиёд буда, сокинон маҳорати калони захираи маҳсулотро доро мебошанд. барои зимистон гузаронид 1 сол 2 сол захира мекунанд. дар вақти тар мева, дар вақти ман ҷанби дуростон тазира мекунам. вақти тирмо шавад агар пиёз, сабзи, мош, биринҷ захира намуда ананас хуҷанда гӯспан кушта ё 2 та ҳамсои гов кушта ина гӯшти қоқ мекунанд, қазӣ мекунанд, сони қавурдоқ мекунанд ва пухта таги равған мекунанд. оқилона ва самаранок истифода намудани ҳар як ваҷаб замин ва захираи маводи озуқаворӣ барои давраи тирамоҳи зимистон таъмини мардум бо маҳсулоти ғизоӣ бештар гардад. сокинон заминҳои назди ҳавлигӣ ва президентиро оқилона истифода бурда дар онҳо гандум, пиёз, картошка, сабзӣ, зироати ғалладонагӣ ва сабзавот парвариш мекунанд. аксари сокинон аз маҳсулоти рӯёндаи худ барои захираи зимистон консервии меваю сабзавот, афшура ва хушкмева тайёр мекунанд. бо ин васила на танҳо буҷаи оилавии худро танзим, балки ба сабади истеъмолӣ низ нафъи худро мерасонанд.